Салом, дӯстони азиз, умедворам ки ҳама шумо хуб ҳастед, сару саломат ҳастед. Шилин дӯстони азиз, бинависем календariyo дастсози нази. Инам имрӯз рӯзи истироҳат дар шаҳри Душанбе, дар Тоҷикистони гарм, хушрӯ. Мо шиштем, инам мороженое хӯрдиестем, газировка хӯрдиестем, хунук. Бегайда чӣ салқини хушрӯ? Ассалому алайкум дӯстони азиз. Салқини хушрӯ. Неки рӯзона айгармира як шилин. Ина, например, дӯстони азиз, мо Тоҷикистон омадем, иҷада ҳозир саки накай бегада. Хушрӯакай, неки рӯзона афтоби мезанад, ки руд месӯза, безеб мешава. Ина мо омадем ай Тоҷикистон, бисёри одамон рӯшон сӯхтагӣ, итари загорел даст, рӯшон итари дог доранд, чи ҳарчи доранд, короче. Дар афтоб сӯхтагиам бичуро. Дар афтоб сӯхтанд. Неки мо дӯстони азиз, Альфа-Белик крем заказ кардем. Кремои бисёр хушрӯ, кремои кислородный, кремои ай афтоб муҳофизат мекунам. Кремои SPF 30, SPF 50 бо ҳастаи точно муҳофизат мекунам ай афтоб. Барои мика, дӯстони азиз, духтарони азиз, обязательно заказ кунед ами кремора, барои ки ози тобистонда Тоҷикистонда 50 градус мешава точно. Месӯзем дар ҳафтоб. Ман сериозно шумоса мегӯям. Барои мика, дӯстони азиз, Альфа-Белик кремои хушрӯра, кремои наза обязательно заказ кунед. Бу кремои ҳастанд ки сӯхтагирура мегиранд ку? Сӯхтагирура. Ма оли скриншот карда мемонам суратоша. Кремои ҳастанд ки мисол рӯотони бисӯзаи навоз мо мегардим афтобда, мисол камтар сиёни бишем, шав рӯмона мешӯем, тоза мекунем, кремои ҳамо отбеливающийра мекунем, бо ҳастаи моментально осветляющий. Шав мекунем, сарида мехезем, бо рӯмон свежий, яки хушрӯ, яки сафедак мешава. Барои духтарако ухаживат кунем хитонда. Мисол ами кремои Альфа-Белик истифода барин, рӯотон сафед мешава, дохи рӯра меравонад, сӯхтагии рӯра мегиранд, бисёр ҳам нағзад. О, дӯстони азиз, барои мека ошам ҳозир скриншота мемонам сурати ҳамон кремора. Обязательно дар рақамҳои болои экран занг занед ёки бинависен дар WhatsApp, биген ами крема ма заказ мекунем, мо шумода обязательно ба скидкаи хушрӯ Альфа-Белик равон мекунем. Ами кремои хушрӯра бо чи Альфа-Беликда бисёр чиз хушрӯ ҳастад, не только кремо, гел хушрӯ ҳастад для душа. Чи агар Тоҷикистонда дар Арақт мекунанд, ҳо ба гел мешӯен танотна. гелои освежающие, бӯи хушрӯ гел мекунам. Инам тари дӯстони азиз, бо духёи хушрӯ дора Альфа-Белик, ай ҳама чизош духё, ай ҳамада хушрӯ. Бушон бисёр хушрӯ. духи пуртужу свежий, дами тобистон бисёр ҳам нағзад. Пуртужу, бьюти кафе, мурмур, духи чи Валентин Юдашкин, бисёр духи хушрӯ дора Альфа-Белик. Барои мека обязательно заказ кунед. Дар рақамҳои болои экран занг занед ёки бинависед дар WhatsApp, заказ кунед. Мо шумода бо як бор дига мегӯям, ба скидкаи хушрӯ Альфа-Белик равон мекунем. Ами духёра, гела, любой чиз заказ кунед шумо, кремора обязательно равон мекунем. дӯстони азиз, бо унвони меҳрубон, агар шумо кор кардан хоҳед дар Альфа-Белик, хоҳед ки шумо худтон коргари Альфа-Белик бошед, маошҳои нағз гирен, скидкаҳои баланд қатъи маҳсулоти Альфа-Белика барои худтона заказ кунед, метавонед ки дар рақамҳои дар болои экран будагӣ занг бизанед. Ман шуморо обязательно регистратсия мекунам, кора ай нол меомӯзонам, ҳамроҳи мо кор карда ба ҳамаи орзуҳои дилтон иншоалло ки мерасед. Дӯстони азиз, барои мека дар рақамҳои болои экран бинависед, занг занед. Мо обязательно шуморо кора мефармоем. Обучение бесплатно, регистрация бесплатна. Барои мека марҳамат, корда будроем. Инам тари дӯстони азиз, ина мо шиштем иҷада. Шумо ҳамаи наворои моро то охир тамошо кунед, лайк бимонед, комментарий нағз бинависед. Дар канали мо обуна шавед. Инам тари дӯстони азиз, бо мо бошед.